ассалому алайкум бинандагони азизу арҷманд, нашри навбатии барномаи тиловати пайғом манзури шумост. Инак дар барномаи мо тамошо кунед. омода намудани заминҳои кишти картошка, истифодаи самараноки ҳар қитъа замин, таъмини бечуну чарои дурнамои кишт дар шаҳри Панҷакент мавриди таваҷҷӯҳ ва баррасӣ қарор гирифт. масъалаҳои истифодаи босамари заминҳои кишт, таъмини дурнамои кишти баҳорӣ, аз ҷумла картошка дар маҷмӯи иҷрои ҳадафҳои амнияти озуқаворӣ дар заминаи дастуру супоришҳои пешвои муаззами миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва рафти иҷрои дастуру вазифаҳое ки гурӯҳи кории ҳукумати мамлакат ҳангоми боздид аз шаҳри Панҷакент баён дошта буд, дар ҷамъ омад бо иштироки раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода, ҳайати гурӯҳи кории Кумитаи давлатии идораи замин ва геодезии ҷумҳурии Тоҷикистон, муовини раиси кумита Мирзовалӣ Сафар Муҳаммадзода, кормандони раёсати кишоварзӣ, идораи давлатии беҳдошти замин ва обёрӣ, раисони ҷамоатҳои деҳот ва хоҷагиҳои деҳқонӣ, масъулони мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳр мавриди баррасӣ қарор гирифт. зимни гузориши муовини раиси кумитаи мазкур аз натиҷаи боздиди гурӯҳи корӣ аз истифодаи замин ва кишти картошка ва пурсиш аз раисони ҷамоатҳои деҳот, хоҷагиҳои деҳқонӣ оид ба рафти омода намудани заминҳо ва кишти картошка, таваҷҷӯҳи онҳо ба истифодаи босамари ҳар қитъа замин, таъмини бечунучарои дурнамои кишти картошка ки имсол дар майдони 3900 гектар пешбинӣ шудааст, пешниҳоди ҳисоботи саҳеҳ оид ба рафти кишти он ҷалб карда шуд. дар гузоришҳо аз ҷумла гуфта шуд ки то ба имрӯз дар хоҷагиҳои деҳқонӣ дар майдони беш аз 220 гектар кишти барвақтии картошка гузаронида ҳоло кишт ва омода намудани заминҳо дар минтақаҳои ҳамвори шаҳр идома дорад ва рафти он зери назорати ҳамарӯзаи мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳр қарор дорад. дар ҷамъ омад ҳамчунин ҷиҳати сари вақт анҷом додани корҳои омодагӣ барои бастани об ба каналҳои худҷорӣ ва таъмири пойгоҳҳои обкашӣ ба масъулин дастур дода шуд. раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода зимни сафари корӣ ба ҷамоати деҳотӣ Косатарош бо як қатор иншоот шинос гардида бо сокинон суҳбат анҷом дод. طبق دستور سپارش‌های از حضور صلح و وحدت ملی پیشوای ملت، پرزیدنت جمهوری تاجیکستان جناب عالی محترم امامعلی رحمان و اجرای سپارش پروتکلی رئیس ولایت سوغد محترم رجب‌بای احمدزاده کانال خلیفه حسن با تلاش‌های همروزه عبدالخالق خالقزاده رئیس شهر پنجکند جهت پررا تازه و برقرار نمودن حالت واقعی کانال خلیفه حسن برای به مشکلات آبیاری نمودن کشتی کارتوشکا کارهای زیاد اجرا گردیده ایستاده است. کانال خلیفه حسن سال 1989 به استفاده داده شده، گنجایش آن 4.5 مکعب آب را در بر میگیرد. درازی کانال مذکور 46 کیلومتر بوده. تازه کردن داخل کانال عین حال کارها وسعت می‌یابد. از مجرای کانال خلیفه حسن زمین‌های جماعت دیهاتی کوساتاروش، سوچینه و خلیفه حسن شهر پنجکند با پررگی آبیاری کرده می‌شوند. در رفت دیدن موضع‌های کانال برای سری وقت آماده نمودن کارهای برقرارکنی عبدالخالق خالقزاده با متخصصان ساحوی اندیشه‌رانی نموده سپارش داد که کارها سری وقت انجام داده شوند. сафари кории раиси шаҳри Панҷакент Холиқзода Абдухолиқ маҳал ба маҳал дар ҷамоати деҳотии Косатарош бо мақсади огоҳӣ пайдо намудан аз вазъи иҷтимоии аҳолӣ ва мусоидат намудан ба мушкилотҳои ҷойдоштаашон амалӣ гардид. роҳбарияти мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент ба деҳаи Ҷомчашма ташриф оварда муроҷиатҳои сокинонро шунид. дар рафти суҳбат маълум гардид ки дар баробари корҳои ободонӣ камбудиҳое низ ҷой доранд ки ҷиҳати бартараф намудани камбудиҳои ҷойдошта як қатор корҳо масъалагузорӣ карда шуд. дар идомаи сафар раиси шаҳр аз муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 108 деҳа дидан намуд. зимни боздид бо омӯзгорон ва сокинони деҳа суҳбат карда, онҳо барои дуруст ба роҳ мондани таълими кӯдакон ва ободу зебо намудани ин деҳа даъват карда шуданд. идомаи барнома дар доираи омодагиҳо ба ҷашни фархонда 35-мин солгарди истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода аз ҷамоати деҳотӣ Лоиқ Шералӣ дидан намуд.
дар заминаи нақшаи чорабиниҳои мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакен раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода пайваста бо фаъолияти соҳаҳои гуногуни хоҷагии халқ шинос гардида масъулинро барои иҷрои нақшаҳо ва дигар барномаҳо супоришҳои мушаххас медиҳад. дар ҷараёни шиносоӣ бо фаъолияти хоҷагиҳои деҳқонӣ дар ҷамоати деҳоти Халифа Ҳасани шаҳри Панҷакен дар хоҷагии деҳқонии Халифа Ҳасан раиси шаҳр пеш аз ҳама бо рафти кишту кори баҳорӣ махсусан зиёд намудани майдони кишти картошка шинос гардид. ба онҳо тавсия дод ки дар асоси дастуру супоришҳои роҳбарияти мамлакат ва вилоят таъмини амнияти озуқаворӣ мо бояд истеҳсоли картошкаро аз ҳама бештар таъмин намуда бояд бозори истеъмолии шаҳри Панҷакен минтақа ва кишварро бо ин намуди маҳсулоти сермасраф пайваста таъмин намоем. дар ҷамоати деҳотӣ ба номи устод Лоиқ Шералӣ раиси шаҳр бо рафти парвариш ва нигоҳубини боғи навбунёди хавозавии ангур шинос гардид. масъулин иттилоъ доданд ки воқеан бунёди боғи хавозавӣ дар шаҳри Панҷакен дар ҷамоати деҳоти Лоиқ Шералӣ бори аввал оғоз ёфт ва мо бояд таҷрибаи деҳқонони дигар минтақаҳои Тоҷикистонро ҳаматарафа омӯзем, зеро ташкили боғҳои хавозавӣ барои баландбардоштани ҳосилнокии ангур ва содироти он хеле муҳим мебошад. таъкид гардид ки бояд чунин боғҳои хавозавӣ дар дигар хоҷагиҳои деҳқонии ҷамоатҳои деҳоти Лоиқ Шералӣ, Ёрӣ, Амундара ва дигар минтақаҳое ки дар водӣ қарор доранд ва иқлимашон ба парвариши чунин ангурзорҳои хавозавӣ мутобиқ аст зиёд карда шавад. дар деҳаи гусари ҷамоати деҳотӣ ба номи устод Лоиқ Шералӣ раиси шаҳр яке аз собиқадорони соҳаи маориф Фозилхоҷа Хоҷабековро ки дар соҳаи дифои ҳарбӣ ҳамчун омӯзгор солҳои зиёди фаъолияти пурсамарро анҷом додааст мавриди аёдат қарор дод. раиси шаҳр ин омӯзгори собиқадорро бо наврӯзи навбаҳорон саимона табрику муборакбод гуфт. ба ӯ тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим кард ва ҳамзамон изҳор дошт ки имрӯз дар сиёсати иҷтимоӣ давлату ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакен эҳтиром ва арзгузорӣ ба собиқадорон, хоса собиқадорони соҳаи маориф дар мадди аввал қарор дорад. омӯзгор Фозилхоҷа Хоҷабеков барои чунин таваҷҷӯҳ ва ғамхорӣ ба раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода арзи сипос кард. дар ҷараёни боздид аз деҳаи навободи ҷамоати деҳоти Лоиқ Шералӣ раиси шаҳр бо фаъолияти хоҷагии деҳқонӣ Насри Қодир шинос гардид. ба роҳбарияти хоҷагии деҳқонӣ мутахассисон ва саҳмдорони он тавсия дода шуд ки бояд онҳо аз замин самаранок истифода баранд. дар асоси талаботи бозори истеъмолӣ ба парвариши меваю сабзавот махсусан зиёд намудани майдони кишти картошка таваҷҷӯҳи хоса зоҳир намоянд. дар ҷараёни боздид аз ҷамоати деҳотӣ ба номи устод Лоиқ Шералӣ раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода бо рафти бунёди бинои маъмурии ҷамоати деҳоти Лоиқ Шералӣ, кӯдакистон дар деҳаи Навобод ва дигар иншооти ҷашнӣ шинос гардид. масъулинро вазифадор кард ки бояд иншоот дар муҳлати пешбинишуда бояд тарҳи зебои замонавӣ сохта шавад. гузориши Аббос Ҳамросода ва Шоҳузай Солиҳов. кишоварзони хоҷагиҳои деҳқонии ҷамоати деҳотии Амундара кишти картошкаро оғоз намуданд.
раиси шаҳри панҷакент абдухолиқ холиқзода зимни сафари корӣ ба ҷамоати деҳотӣ амондара ба роҳбарияти ҷамоат ва масъулони соҳаи кишоварзӣ бо ёдоварӣ аз дастуру супоришҳои пешвои миллат сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон тавсия дод ки бо истифода аз рӯзҳои мусоиди баҳорӣ ба кишти картошка ва дигар корҳои саҳроӣ вусъат бахшида шавад. таъкид карда шуд ки ҳар як оила бояд ба истифодаи оқилонаву самараноки замин аз ҷумла заминҳои назди ҳавлигиву президентӣ диққати махсус дода киштро сари вақт ба итмом расонад. зеро сари вақт кишт намудани зироати гуногун барои ҳосили фаровон замина гузошта шуда дар натиҷа фаровонии бозори истеъмолӣ таъмин мегардад. иттилоъ дода шуд ки соли равон масоҳати кишти картошка дар деҳоти амондара 180 гектар ба нақша гирифта шудааст. ман раиси кооперативи тиҷорати ба номи Фирдавсӣ Убайдуллои Фарҳад мебошам. дар хоҷагӣ кооперативи тиҷорати мо 462 гектар замини обӣ мавҷуд аст. аз он 45 гектараш ғайр кишоварзӣ аз сабаби офатҳои табиӣ дучор шудан. 416 гектар замини корнами обӣ дар айни замон аст ки аз он 140 гектар картошка ба нақша гирифта шудааст. айни ҳол 2 гектар картошка киш кардем ки аз сабаби паст омадани боду ҳаво заминҳо нав акнун ба кишт омода шуда истоданд. раиси шаҳр дастурҳо доданд ки дар оянда дар рӯзҳои наздик бояд ба нақша наздик шуда кишти картошкаро ба анҷом расонем ки дар оянда ҳосили дуюмро ҳам низ ба даст орем. бояд ки ваъда иҷро шавад барои он ки ҳозир оҳиста оҳиста заминҳо ки ба нав киштшуда истоданд замина кишти картошкаро ба анҷом мерасонем то моҳи мая. дар кооперативи тиҷоратӣ ба номи Фирдавсӣ ҷамоати деҳоти амондара 140 гектар кишти картошка ба нақша гирифта шудааст. ман иҷрокунандии вазифаи кишоварзи ҷамоат дар ҷамоат 280 гектар нақши картошка аз ин 140 гектар дар хоҷагии Фирдавсӣ мебошад. мана кишти кор сар шуда ки худохоҳад дар рӯзҳои наздик ба итмом мерасонем. кишти картошка дар ҷамоатҳои деҳот бо мусоид омадани боду ҳаво дар минтақаҳои кӯҳӣ то охири моҳи апрел идома меёбад. идомаи барномаи иттилоъотии пайғом. дар қисмҳои низомии мустақар дар шаҳри панҷакент бо густурдани хони наврӯзӣ ташкили мусобиқаҳои миллии варзишӣ ҷашни наврӯзро таҷлил намуданд. ҳайати шахсии қисмҳои ҳарбии вазорати мудофиа ва қушунҳои сарҳадии кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии тоҷикистон воқеъ дар шаҳри панҷакент бо густурдани хони наврӯзӣ ташкили мусобиқаҳои миллии варзишӣ ҷашни байналмилалии наврӯзро таҷлил намуданд. раиси шаҳри панҷакент абдухолиқ холиқзода зимни боздид аз қисми ҳарбӣ афсарону аскаронро бо ҷашни наврӯз муборакбод гуфта ба онҳо барои ҳифзи марзу бум ва фазои сулҳу субот дар кишвар хидмати содиқона орзу намуд. гуфта шуд ки бо роҳнамоии пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон сарфармондеҳи олии қувваҳои мусаллаҳи мамлакат муҳтарам эмомалӣ раҳмон иқтидори мудофиавии кишвар афзуда барои хидмати содиқона афсарону аскарон дар қисмҳои низомӣ ҳамаи шароити оинномавӣ муҳайё карда шудааст. дар ин рӯз барои ҳайати шахсии қисмҳои ҳарбӣ дастархони идона ороста онҳо бо рӯҳи болида ҷашни наврӯзро таҷлил намуданд. ин рӯз ҳамчунин раиси шаҳр аз таҷлили ҷашни наврӯз дар хонаи пиронсолони шаҳр дидан намуд бошандагони онро бо ин ҷашни миллӣ ва ҷаҳонӣ муборакбод кард. дар кохи фарҳанги шаҳри панҷакент ба номи Олим Бобоев бо мақсади пешгирии ақоиди ифротӣ, терроризм ва экстремизм ҷаласаи шӯрои ҳамоҳангсозӣ баргузор гардид. мутаваҷҷеҳ бошед ба гузориши хабарнигорони мо. рафти иҷрои стратегияи муқовимат ба экстремизм ва терроризм дар ҷумҳурии тоҷикистон барои солҳои 2021-2025 дар ҷаласаи васеъи шӯрои ҳамоҳангсозӣ мақомоти ҳифзи ҳуқуқи шаҳри панҷакент бо иштироки доираи васеъи фаъолони шаҳр, роҳбарони корхонаю муассисаҳо, сарварони муассисаҳои таълимӣ, раисони ҷамъиятҳои деҳот, ҷавонону бонувон мавриди баррасӣ қарор гирифт. дар ифтитоҳи ҷаласа раиси шӯро прокурори шаҳр мушовири адлияи дараҷаи 1 Искандар Раҳматзода таваҷҷӯҳи ҳозиринро ба рафти иҷрои нишондодҳои стратегияи мазкур мушкилоте ки дар ин самт ҷой доранд ва вазифаҳо ҷиҳати иҷрои он
ҷалб намуд. зимни шунидани натиҷаҳои санҷиши мақомоти прокуратура ва шӯъбаи корҳои дохилӣ оид ба иҷрои талаботи стратегияи муқовимат ба экстремизм ва терроризм дар ҷумҳурии тоҷикистон барои солҳои 2021-2025 дар ташкилоту муассисаҳои шаҳр аз ҷумла гуфта шуд, ки ҳанӯз ҳодисаҳои гароиш ба ақоиди экстремистию террористӣ, ифротгароии динӣ дар шаҳр ба мушоҳида мерасад ва даҳҳо нафар бо ин қонуншиканӣ дар ҷустуҷӯ қарор доранд. ҳамчунин оид ба гароиши ҷавонон ба ақоиди ифротии динӣ ба таълими ғайриқонунии динӣ ҷалб намудани наврасон низ мисолҳо оварда гуфта шуд, ки як сабаби он робитаи сусти волидон бо фарзандонашон, ки дар муҳоҷират дар хориҷи мамлакат қарор доранд ва беназорат гузоштани наврасону ҷавонон дар истифода аз шабакаҳои иҷтимоии интернетӣ мебошад. дар ҷаласа гузоришҳо оид ба чорабиниҳое, ки дар ин самт ниҳодҳои мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳр аз ҷумла бахши кор бо ҷавонон ва варзиш, шӯъбаи маориф, шӯъбаи рушди иҷтимоӣ ва робита бо ҷомеаи дастгоҳи раиси шаҳр доир намуданд, шунида ҷиҳати тақвияти ин корҳо дар байни аҳолӣ фаҳмонидани хатару оқибатҳои гароиш ба ақоиди ифротӣ, хоса ифротгароии динӣ, пешгирии ин падидаҳо дастур дода вазифаҳои ин ниҳодҳо мушаххас баён карда шуданд. таъкид шуд, ки ба иҷрои вазифаҳое, ки дар стратегияи муқовимат ба экстремизм ва терроризм дар ҷумҳурии тоҷикистон барои солҳои 2021-2025 муайян карда шуданд, бояд дар ҳар ташкилоту муассиса, ҷомеаи меҳнатӣ, ҷамоатҳои деҳот, маҳаллаҳои шаҳр, ҳар оила ба хотири эмин доштани ҷомеа аз ин хатар, таҳкими сулҳу субот, тарбияи насли худшиносу ватандӯсту бомаърифат, ҳифзи манофеи миллат ва давлат бо камоли масъулият муносибат намоянд. дар муассисаи давлатии литсеи касби техникии шаҳри Панҷакент ҷашни Наврӯзро бо шукӯҳу шаҳомати хоза таҷлил намуданд. мутаваҷҷеҳ бошед ба гузориши дигари барнома. дар муассисаи давлатии литсеи касбии техникии шаҳри Панҷакент бо мақсади арҷгузорӣ ба суннатҳои ниёгон ва эҳёи анъанаҳои миллӣ ҷашни Наврӯз бо шукӯҳу шаҳомати хоса таҷлил карда шуд. дар чорабинӣ ҳайати кормандону омӯзгорон ва хонандагони литсей иштирок намуда маҳсули дасти хешро дар маърази тамошо гузоштанд. нахуст меҳмонон аз дастархони идонаи хонандагони муассиса, ки фарогири 7 сину 7 чин буд, боздид намуданд. дар чорабинӣ намояндаи мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент Саид Юнусӣ, намояндаи ҳизби халқи демократии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент Алишер Мутрибов ва директори литсеи касби техникии шаҳри Панҷакент иштирок намуда ҳозиринро бо ин ҷашни аҷдодӣ табрик гуфта изҳор доштанд, ки Наврӯз чун дигар ҷашну илҳои миллати кӯҳанбунёди тоҷик бо ибтикори таърихии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон эҳё гардида, ҳамасола мо онро ҳамчун ҷашни миллӣ таҷлил менамоем. Наврӯз ҷашни бузург аст, ки бо табиат ва кишоварзиву боғдорӣ иртиботи мустақим дорад ва инъикоскунандаи решаҳои амиқи иҷтимоиву иқтисодӣ ва маънавию фарҳангӣ мебошад. паёми шодбошии раиси шаҳри Панҷакент ва муносибати ҷашни Наврӯз. ҳамдиёрони азиз, ҳозирини арҷманд, Наврӯзи оламафрӯз ҳамчун бузургтарин оини мардумӣ ҳанӯз аз оғози пайдоиши он то ба имрӯз, ки таърихи беш аз 6000 сола дар бар мегирад, ҳамчун рамзи сари сол, яъне айёми баробарии шабу рӯз, эҳёи табиат, оғози мавсими кишту кор, ибтидои корҳои саҳроӣ ва фаъолияти кишоварзон ҷашн гирифта мешавад. дар ин лаҳзаҳои зебои табиат ва муносибати ҷашни бостонӣ ва фархундаи аҷдодони накуноми тоҷикон, Наврӯзи ҷаҳонӣ, шумо устодон ва донишҷӯён, инчунин мардуми шарифи Панҷакенти бостониро аз номи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент самимона табрику муборакбод намуда, бароятон тани сиҳат, саодати рӯзгор, файзу баракат ва дастурхони пур аз неъматро таманно дорам. Наврӯз ки таърихи беш аз 6000 сола дорад, таъриху фарҳанги моро боз ба 60000 солаҳову боз ба 6 миллион солаҳо мебарад ва то он замоне ки забони тоҷикӣ барҷост, то он замоне ки Наврӯз асту садаҳ асту меҳргон аст,
давлати тоҷикон ҳаст, миллати тоҷик аст ва ҳамаи мо шумо чун имрӯз ҳамеша хурсандона хушу фирӯз зиндагӣ хоҳем кард. ба ҳамаи шумо аз номи раёсати кумитаи иҷроии ҳизби халқии Демиртоҷикистон ҷашни фархундаvu фирӯзи Наврӯзро табрику муборакбод мегӯем. бигзор ки дар ин муассиса низ ҳамеша пешравиҳо бошанд, ҳамеша комёбиҳо бошанд. имрӯз мо мебинем ки ин қадар ҳунару ҳунармандие ки дар ҳамин Тоҷикистони мо ҳаст, дар ҳам як муассисаи давлатӣ шумо пешораи мо шумо ба ҷилва овардан ва як шаклу намои зебояш имрӯз муаррифӣ кардан, пешкаш кардан. бигзор ки чун ана ҳамин хони Наврӯзӣ хонадони ҳамаи мо шумо обод бошад, пур аз нозу неъмат бошад ва хонадони ҳамаи шумо пур аз гандум бошад. муборак бошад бори дигар Наврӯзи хуҷастапай. ассалому алайкум ҳамкасбон, омӯзгорони азиз ва хонандагон. бо камоли хушнудию сарфарозӣ аз кӯҳантарин ҷашни миллӣ ва ҷаҳонӣ қайд карда гуфтаниам ки инак Тоҷикистони соҳибистиқлоли мо боз дар оғӯши мавсими шукуфтанҳо ва баҳору зебоӣ қарор гирифт. иди Наврӯз ва ҷашни оғози баҳор ва соли нави мардуми тоҷику форс мебошад. вобаста ба ин мехоҳам қайд намоям ки бо кӯшишу талошҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон 19 феврали соли 2010 маҷмӯи умумии Созмони Милали Муттаҳид қадномаеро қабул кард ки тибқи он ҷашни Наврӯз мақоми байналмилалиро касб намуд. истиқболи иди байналмилалии Наврӯз баъд аз қадномаи маҷмӯи умумии Созмони Милали Муттаҳид дар ҷумҳурии Тоҷикистон дар сатҳи баланди байналмилалӣ рӯзҳои 21-24 март таҷлил карда мешавад. бо истифода аз фурсати муносиб мехоҳам тамоми ҳамватанон ва шумо омӯзгорону хонандагонро бо ҷашни Наврӯзи хуҷастапай табрику шодбош намоям ва ба Тоҷикистони бииштосоямон ки табиати беназиро дорад фазои сулҳу субот, тинҷиву осудагӣ, барору муваффақият ва музаффариятҳоро таманно намоям. фархунда ҷашни Наврӯз муборак, ҳамкасбони азиз. қобили зикр аст ки дар қисми дигари чорабинӣ аз тарафи хонандагони соҳибистеъдоди муассиса барномаи хотирмони фарҳангиву фароғатӣ пешниҳод гардид. дар идома мусобиқаҳои дастхобунӣ, вазнбардорӣ ва ресмонкашӣ байни донишҷӯён гузаронида шуд. пас аз баҳогузорӣ намудани мусобиқаҳое ки дар байни гурӯҳҳо вобаста ба ҷашни Наврӯз омода намуда буданд, ба ғолибон сипоснома ва тӯҳфаҳои мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент тақдим гардид. бинандагони гиромӣ, дар ҳаминҷо барномаи иттилоотии пайғом ба поён мерасад. барои ҳар яки шумо саломатиро хоҳонем. хайр, шоду пирӯз бошед.